бале, фаро расид ҳамон рӯзе ки ма да саволотон ҷавоб медиҳем. Салом дӯстони азиз, ман Манижа Умедулла ҳастам ва ҳар рӯзе ки саҳар хуб мехезам, анамин ҳабура мегирам, як ташқати рума мешувам. Аввал мешаки баъд рута мешу уже тамом шудааст. дуюмшам ҳамихе мегирем, румонда мешагем массаж карда, макияжои динангинара мешувем, подписчико. Сеюмш боша гел пилинга рута мешуви, бинин чӣ хел уже сафед шудам. Я мешакем 2-3 минут рура массаж мекунем, мешуем. Чорумш боша вообще страшно бадай. Мешаки 20 минут бояд бестиги қоқ шававу бикани. Да и 20 минут ма Муҳаммада сарша шуштум, омадам айром кандам. Бинен чӣ хел ранги салафан мешава. баъди ира канда гирифтан бинен чӣ хел рӯи ма сафеда ки хушрӯя ки бузбала чашидам. баъд водаи гидросионера мегирем, румонда мешакем блески хушрӯ мета. стик барои маршинаҳо кам шудан уже аҳамият додем, ма хушрӯ шудастам. мегирем бо бальзам де ля губ барои лаб накафидан. тамом, таба тайёрем.